Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиёи наве ки ба канали ман обуна шудестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани пирашкиҳои бо лаззат ва самбусаи дегира пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунен. Ҳозир аллакай баҳор шудагиай, ай алафҳои баҳорӣ, пирашки, самбусаи деги кадагию. Маҳсулотҳо барои ҳамин пирашкимон бошад: аз алафҳои баҳорӣ пудина, ҷағҷағ, испалоқай. Инам хеда ду карсонча гирифтагию мо тоза када мешӯем. Баъд зволаи пирашкира гирифтагию. Баъди пирашкира зволаша гирифтан бошад, баъд духтаро фарша тайёр кадагию. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинед да дастум перчатки кадагиум. Хай удоб наеда ман да кор кадан, ба хотире ки курс сар додагиу. Иҷа духтарако пешумда шогирдӣ омадагиянд. Гуфтум хай биё ҳам салат мекунему, ҳам иҷода камтарак пирашкӣ кунам гуфтум. Иҷа барои пирашкимон бошад зволашда 1 стакан об дар корай, 1 қошуқча намак дар корай, 1 дона тухм дар кораю ба орд. Ордуш бошад то ҳамин сахтак шудани звола монда. Сахти баъдам духтаро нашӯре. И пирашкине ки бовар кунед ҳоли пазен тайёр кунед, кадоме ки накадагиай, хӯрен бо мада раҳмат мегӯед. Чӣ қадар резона ки бамазза мебиёеда. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб кардед. Ин қадар суханҳои беҳтарин мегӯед. Падару модари мада ин қадар дуо метиҳед. Ҳазор раҳмат. Бовар кунед, ман ҳамихе фарзанде шудам, шукр мекунам ки падарҷону модарҷони мада шумо ин қадар раҳмат мегӯед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Ҳаматонро дӯст медорам. Подписчикои беҳтарини ман, ҳамаи шумо беҳтаринед. Ба бисёритон навистем ки влог напартов тести дига намепартоем, мепартом влогои нав мепартом иншоалло. Чӣ хеле ки медонед ман курси салат онлайн сар додагиум, офлайн сар додагиум. Ба ҳамин хотир камтарак апаҷону хоҳарҷонои ман мада қиинтарай, ба хотири ҳамун дер мондестам. Курси ма салатҳоша ки ҳамаша буд кадом, пухтипазома навак сар метиҳум курси пухтипазома. Иншам ки буд кадом бо ма тез барои шумо навор мекунам апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина иҷа чӣ хеле ки мебинед тестаи ҳамин пирашкиро бинед чӣ хел хушрӯай. На сахтай, на мулоимаки бадай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша як хоҳарҷонмона ба шумо тавсия метиҳам ки муаллимаи курси англисӣ, курси русӣ доранд. Занҳои хонашин, шахсоне ки мехоҳанд дарси англисӣ ё ки русӣ омӯзанд, дар як ҳафта 3 маротиба дарс метиҳанд. 90 минут мешавад духтаро. Ё ки мехоҳед ки фарзандотон агар забони русиро айхуд кунанд, забони англисиро айхуд кунанд, ин ҳамин хоҳарҷонмон бошад тариқи WhatsApp, Telegram, Max дарс мегузаронад. Ин хоҳарҷонмон бовар кунед чанд давлатда хонда омадагиянд. Шогирдошон бошад ай чанд давлатай. Тамоми Осиёда дарс метиҳад хоҳарҷонмон. Шогирдакош ина отзивошон мондаги ай чанд давлатое. Россияда дарс метиҳад, Тоҷикистон, Дубай, Швейтсария, Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон. Ҳамаи ҳамин шогирдош бовар кунед ай чанд давлат ба ҳамин муаллима биромадагиянд дарс меомӯзанд. Баъд духтаро хубии ин хоҳарҷон дарс доданаш дар чие ки ҳар як нафара яктогӣ дарс метиҳад. Аделна дарс метиҳад. Группавой дарс наметиҳанд ин хоҳарҷонмон. Ҳар як одама ҳамин шогирдоша 50 минут дарс мегузара, 40 минути дига машқи хатӣ мегузаронад. Бовар кунед духтаро беҳтаринай. Ба дарсош бошад 1 моҳ нимоҳ нестай. Духтаро 6 моҳ дарс метиҳад ки шумо озодона гап задана ёд гиред. Ҳамин шогирдое ки хоҳарҷонмон тайёр кардагиянд аллакай олимпиада рафта ҷои аввала гирифта омадиянд. Отзивҳошонам ҳастай духтаро. Хулас апаҷону хоҳарҷоно, кадомитон ки танқисӣ мекашед, ай забони русиро надонистанд, барои документ ё ки барои мактаб, барои садик рафтан, ин ҳамин хоҳарҷонда бироед, шуморо ҳам хел хушрӯ ёд метиҳад, озодона гап мезанед. Фарзандотонро ёд метиҳад. Ина бошад номеракоша дар болои экран мондагиам. WhatsApp, Telegram, Max доранд, нависед. Хоҳарҷон бошанд бо нархи дастрас шумода ёд метиҳад. Иҷа бошад барои фарши пирашкӣ, барои фарши самбусаи дегимон бошад 2 дона пиёз гирифтагиум. Серпиёзиш қадар нағз намебиёд хиёл мекунам. ҳамон ҳамин кампиёз мекунем. 2 дона пиёз гирифтагиуму ҳамон алафҳои баҳория гирифта хушрӯ када хай реза мекунам, бирён мекунем. Аввал пиёзро реза карда дар сковородка мерезем. Камакак ҳамин пиёз пучала, зарчатоб ки шудак, ай болош бошад ҳамин пудина алафҳои баҳориро меандозем. Ба кришкаша мемонем, паст мекунем газа, мемонем меистад то хушрӯ мулоимак шуда пухта
То пухта шуданаш боша ба звола тунук кардагиём. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман як-ду саволи шумода ҷавоб метиҳам. Бисёри баъд барои бисквит пурсидастем, ки бисквита мо чӣ кунем? Фақат мекунем гул мезана ё ки паст мешава. Апаҷону хоҳарҷонои ман бовар кунед ҳамин наворум да ҳам хе оддӣ када фаҳмондагиём, ки ҳам як кӯдакам бовар кунед мефаҳма. Ҳамин вақте ки мегумтона ки ҳамин мақсад 10 дона тухм бошад, 10 қошуқ шакар, 10 қошуқ орд даркорайда. Агар вақте ки дидем ки бисквити шумо паст меша, ҳамун маҳсулотое ки ҳамин орду шакарша як қошуқ зиёдтӣ андозен. Ба шумо дар градуси паст монен. Шумо натарсен, як мақсад 140-50 да монену 30-40 минут монен, баъдаш давида када об пухтае гуфта гирен не. Шумо монен. Бисквита дар духовка ҳамин шиша дорад ку ай шишаш нигоҳ карда бестен. Ҳамин бисквит даъм мекунад. Чӣ қадар даъм мекунад? Бо камтар ахча паст мекунонад. Шумо тоқат кунен. Баъде ки ҳамин бисквитон зард шуд, пухтак, шумо давида када духовкаи ҳуй када нагирен. Монен 5 минути дига монен ки бо ҳамин хушрӯпаза. Шумо натарсен, вай намесӯзад. 140 да 130 да мемонен ку вай намесӯзад. 1 соат ам монен бисквит ман рӯзи шидагӣ ки 1 соат мемонам ба ҳазирам хушрӯй мепазад ки рӯзое ки заказ дорум, закази бисквит торт бошад, агар заказ дошта бошам, бовар кунед 1 соат ам мемонам. Ба ҳазир кремоша тайёр мекунем то бисквитам тайёр шуда. Шумо натарсен, намесӯзад. Ай ҳамин рецептҳои ман гуфтагӣ бисёри духтаро кардиям, бовар кунед дар WhatsApp ҳам хеле раҳмат мегӯянд. Занои калон мақсад модарои меҳрубон тайёр кардиям, ҳам хеле раҳмат мегӯянд, ки мо ба шарофати шумо бисквиткунӣ ёд гирифтем. Хай апаҷону хоҳарҷонои ман, дар ҳама наворо ман гап мезанам, ки чизе ки ман мемонам ягонташ мақсад байни ману шумода секрет нестай. Ман кӯшиш кардагиём, ки хубим раса мардумда, на ин ки бадӣ. Агар шумо нав бисквитпазия ёд гирифтаи бошед, як бор ду бор хато мекунед, ҳеҷ гап надорад. Маҳсулоти кам кати мақсад тайёр кунед. 6 дона тухм кати, 4 дона тухм кати тайёр кунед, формочкаҳои майда кати тайёр кунед. Натарсен, ба оста дастон кирос шид, ба пухтани хушрӯй ёд мегирем. Бовар кунед рӯзе шид ки ними 8 марда дар як рӯз ман 4 та торт кардум. Ҳам хе бовар кунед ман да қин буд, не ки айҳудаш вақте ки бурое ку дилит пуррай, ба ҳазир заказа қабул мекунӣ. Хай вақте ки меҳнат кардӣ роҳатшам мебинӣ. Худо ба шукр, ай вақте ки мақсад ман заказ мегирам, курс сар додагиам, ҳазор бор шукрона мекунам. Роҳатшам дидестам, не ки хай мада камтар мушкилай. Ҳамин моҳи шарифи Рамазон ки ҳастай, хай чӣ хела одами рӯзадор камтар мада қинтар меғалтад, не ки ман кӯшиш мекунам заказҳои одамое дар вақти гуфтагишон тайёр кунам. То намози шом ҳам хе шид ки байни 2 соат да мада бисквит заказ кардам, торти бисквит. Ман не ки шикр бо айҳудаш биромадам, тайёр кардам, додумшона. Хирсанд шуданд, хай бо раҳматам гуфтанд ман. Инҷа чӣ хеле ки мебинен, хай ман фарша тайёр кардум, як парада мондум паст када, хай вай пухта истай. Инҷа боша зволаи тунук кардагиём. Зволаи ҳам хе хушрӯ духтаро тунук кунен. Ҳоли ба охири наворум да бинем, пирашкира мепазум, зволаш чӣ қадар тунукай, ҳамин фаршои дурунаш метоба. Ба ҳамин хотир ҳамин зволае ки инами ман шумода гуфтум, ай ҳамин пирашкие ки тайёр мекунед, шумо чӣ қадар зволаша тунук кунед, чӣ қадар пирашкиётон хеле резона ки бамазза мебиёяда. Апаҷону хоҳарҷоно, кадомитон ки видеоя тамошо мекунен, лайк монен. Ай лайк мондан ягон ҷои шумо кам намеша. Наоборот, мада як мотиватсия меша. Аки лайк мондани шумо ҳаминае ки просмотр нағз меша. Кадомитон ки бе подписатсия тамошо мекунен, дуромаден тамошо карден, апаҷону хоҳарҷонои ман подписатсия кунен. Навором наворои беҳтарина. Ягон навори мақсад бадахлоқӣ нестай. Ҳамаш барои навшогирдо, барои духтаракҳои ёшанд. Барои ҳамин канали мана дастгирӣ кунед, бо ман мақсад хирсанд мешам, мотиватсия мешамада, бо ман барои шумо видеои нав иншоалло бо пешкаш мекунам. Ин айҷа чӣ хеле ки диден, ман хай зволама тунук хушрӯ кардум. Байнам хе мебурем, борик мебурем, ба ранги зволаи манту 4 кунҷа баъд мебурем. Ба охирша камтарша дарозтар мондум, ба хотире ки самбусаи дегӣ кардагиём. Дар сковородка хай пухтагиёму, хай вай самбусаи дегӣ ном дорад. Хай бисёритон дар ғарибиям гуфтум, ҳоли хай алафҳои ватана ёд кардагием, чизои ватана ёд кардагием. Ба ҳамин хотир ман барои шумо инамҷа якта навори алафҳои ватан кати навори беҳтарин тайёр кардам. Хай бо шумодам як мотиватсия шава. Моҳи шарифи Рамазон ай, дили одам ҳар чизакое бамазза мекашад. Шумоям хезен хай тайёр кунен. Агар тарафҳои шумодам ҳамин алафҳо мақсад бошада, хай набоша, метавонен ки пирашки бо картишка тайёр кунед. Картошкаро аввал шӯен, тоза кунен, пӯст кунен, реза кунен, монен ҷӯша, пюре бори тайёр кунен, ғафсак тайёр кунен. Обша резен. Ҳамин картошкаи хича ҳамин тоқа тайёр кунен. Вақти пухтак майда кунен. Ба пиёз 2 та ё 3 та акша гирен, роғанда бирён кунен, сирха кишид. Ба қати ҳамун пюрее ки тайёр кардаген якҷоя кунен, приправа, хай намак, ҳамин чизошо андозену инам хай звола гирен. Чӣ хеле ки ман алаф мақсад монда тайёр кардагиём, шумо ба ҷои ҳамин картошкаи тайёр кардагитона монену печонен гирен. Вайдам пирашкиҳои бамазза мешава.
иҷа аввалам хай самбусаҳои дегира печондум гирифтум, намедонам 6 шуд, 8 шуд. Баък аҳамият дода бошед, дар видеои ман мавқеъ распаковка чек намекунем. Ҳам 1 дона кардагиём ё 2 дона распаковка чек кардагиём. Иҷа бошад пирашкии кадиста будем, ай Ленобод пасуда заказ кардаги будум. Бахай қатъи шогирдон пирашкиро хай печонда иста будем, ки занг задан, ки мо омадем, доставкатон омада, курьер заказ кардаги будем. Хай омадак. Ба ҳамиҷа хай охири наворум даҳол нишон додагиём, пасуда заказ кардаги будум. Ба завқум кард, ба духтаро апай бону бие вай кине, иқа сёмка кине, ха дар видеотон мо негуфта, иқа шӯхӣ кардам. Гуфтанд ха бе бешӯхӣ апай бону, ҳама блогерҳо мемонанд, шумо намемонед. Ба ба хотири ҳам духтарако ма хай гирифтум, ба распаковка кардагиём, распаковка чеки пасудо ма хай кардагиём, нишон додагиём. Хай гуфтум барои заноям мотиватсия меша, мақсад шумоям мехоҳем, ку барои ҳамин ҳар як зан пасударо дӯст медорад. Барои мақсад ид, арафа, барои маърака пасуда заказ кардани бошем. Гуфтум хай шумоям бинен, заказ кунен. Шумо дая мотиватсия меша гуфтум да. Иҷа дар сковородка рӯғани бисёр наандозен. Шӯтка катями камтарак такша тар кунен барои самбусаҳои дегӣ. Ба ҳами самбусаҳои ки чоркунҷа карден, ҳамира монина чӣ қадar гастуна паст кунен, паст дапазада хушрӯ мепазаба. Не ки чӣ қадар ба маззаҳак омадагиай. Баъди пухта гирифтан болошта камтарак ай ҳами сливични масла, шедролета чӣ маскае ки дорен болошта шакен, чӣ қадар мулоимӣ ба мазза мебиябо. Инам хеха ҳам ай самбусаҳои ҳами дегира пухта гирифтуму баъд рӯған дар сковородка бисёр андохтуму пирашкиҳоам пухта гирифтум. Апаҷону хоҳарҷоно, чӣ хеле ки мебинед наворум хай қариб 16 минут шудагиай. Ина хай 12 минут қариб гап задум, хай давом шуда. Ягон нашида, ягон чӣ мемонум, хай навори пасудаҳорам хай тамошо кунен. Апаҷону хоҳарҷоно, кадомитон ки бе подписатсия тамошо мекунен, дуромаден тамошо карден, лайк, комментария, подписатсия ҳатман кунен. Мандам як мотиватсия мешава. Бо барои шумо наворои нав пешкаш мекунам иншоалло. Иҷа чӣ хеле ки мебинен пирашкиҳои ма кардагиам хай тайёр шуд. Хайр дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони мо шумо бошад. То навори оянда, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Давоми наворам тамошо кунен. Пасудаҳое ки гирифтагӣ будум камтар хай нишон додагиём. وأنا لمدح محمد أبو بكر صديقين وأنا لمدح محمد أبو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء وأنا لمدح محمد عمر ابن الخطاب وأنا لمدح محمد عمر ابن الخطاب نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء وأنا لمدح محمد عثمان بن العفاني وأنا لمدح محمد عثمان بن العفاني نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء وأنا لمدح محمد علي القرة العين
وانا لمدح محمد علي القرة العين. نظره نظره يا سيدي يا والي الصبغات، إلا نظره يا سيدي يا والي الصبغات. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء.